ассалому алайкум шунавандагони шабакаи қадамшо исоев. ба шабакаи қадамшо исоев обуна шавед ва ҳамарӯза хабарҳои навро шунавед. ба дасти мо хабаре омадааст ки абдурозиқ бо шабнами тоҳирӣ хонадор мешавад. як соли охир тамоми расонаҳо дар бораи ӯ мегӯянду менависанд. видеоҳояшон дар ютубро дар сарҳати сербинандатаринҳо ҷой доранд. сурудҳояшон миллион лайку комментария мегиранд. духтарони зиёд барои лайки зиёд гирифтан бо ӯ акс мегиранд. журналистон барои пайдо кардани ӯ моҳҳо интизор мешаванд то дар бораи навгониҳои ӯ чизе нависанд. кӯдакони зиёд дар орзуи аз наздик дидани ӯ ҳастанд. фикр мекунам аллакай пай бурдед ки мо дар бораи кӣ гап мезанем. абдурозиқ дар як муддати кӯтоҳ дар дилу дидаи миллионҳо одамон маъво гирифт ва ба қатори ситораҳои машҳури эстрадаи тоҷик шабнами сурайё, ҷонибек муродов, зулайхо маҳмадшоева ва садриддин наҷмиддин дохил гашта ҳаводорони зиёдро дар интернет соҳиб гашт. суруди ватанмодари ӯро дар шабакаи ютуб қариб 250 000 нафар тамошо кардаанд. таронаи оҳанги дилизори абдурозиқ бошад беш аз 3 миллион тамошобин пайдо карда рекорде гузошт ки расидан ба он амри маҳол аст. тавре ҳамагон медонанд, ин ҷавони ғайриоддии 17-сола зодаи шаҳри панҷакент буда дар оилаи камбизоат таваллуд ёфтааст. ӯ дар айёми кӯдакӣ мубталои бемории рахит шуда вазъи иқтисодии оила дар вақташ имкон надод ки ӯ табобати комил гирад. ба ҳамаи ин нигоҳ накарда, ӯ ҳунарашро сайқал дод ва бо истеъдоди худододу ҳарфҳои ширинаш духтарони ҷавонро ошиқи шайдои худ намуд. яке аз дилбохтагони садову симои ин ҷавони булаҷаб журналисти шинохтаи сомонаи оила шабнами тоҳирӣ аст ки мехоҳад бо абдурозиқ хонадор шавад. шабнам ки ошиқи суруду таронаҳои марғуби абдурозиқ аст, кӯшиш мекунад аввалин шуда навгониҳои ҳунари ӯро тамошо намояд ва дар борааш матлабе нависад. абдурозиқ мехоҳад дар панҷакент меҳмонхона созад. шабнам худаш қоил шуда гуфта буд: дӯст доштан ин гуноҳ нест. ман ҳаргоҳ абдурозиқро тамошо мекунам, дилам волаву шайдояш мегардад. ният дорам ки маблағ ҷамъ намуда табобати саломатии ин ситораи ютубро бихарам. ба саволи он ки абдурозиқ ба шумо изҳори ишқу муҳаббат кунад ва ҳамчунин пешниҳоди хонадоршавӣ намояд, розӣ мешавед? шабнам бо табассум гуфт ки абдурозиқ аз ман хурд аст ва агар тақдир агар моро бо ҳам расонад, албатта рад намекунам. ин буд хабари наву тоза ки пешкашатон гардондем. ба шабакаи мо обуна шавед ва гузоштани лайкро фаромӯш насозед.